тамошо мекунед ва пешакӣ мегӯям ки ҳазор раҳмат ки хати монасиб ва дастгиримон накунед. айни ҳол вайпиш хай бо ҳамаша нишон медоҳем дар аэропорт Шереметов ҳастем. бародарои азиз, кадомида билетҳо дар кадомида билетҳои электронӣ электрони савол ҳамин минои саволи алами шумо ҷавоб ки электрони чӣ хеле билет мешавад. боз ман нишонтон метавонам ки паспортро мебарем мета мақсад билети электрони чӣ хел мегирад чӣ кор мекунад ҳамаша ман нишонтон метавонам. аэропорти Шереметов ҳастем. бародарои азиз, бисёриҳо мегӯям проверка туда ягон намуд проверка ягон намуд ягон чиз нест. бародарои азиз, саг пак дар ҷои хеле гуфтани гап нест. ҳама 100% миёи медрой ин терминали калон десен намуд терминали калон ҳамиҷада дорем мерем далши болши нишонтон метавонам. худо ябон боша дастгирия фаромӯш накунед. инҷа ина мегуфтем ки электронни билет чӣ хел мешава. ин аз паспортча метия мебиненаш чӣ хела ина паспорт ана рӯшноита бигай рӯшноита биги рӯшноита биги аввал намхёз билетиш метият нигоҳ кунед шумо. ина ҳаматон худтон тамошо мекунед чӣ хела ина билети электрониша гирифт. бародарои азиз, ана видео диден ха чӣ хел регистрация гузашт. инам қачи паспорта мети намиравад. бародарои азиз, пилос нишонтон метам. ина мақсад билет 400 мақсад 17 Каримов Парвиз. мақсад ҳамин одам просто паспорта мети билети электрони нами мешава. бародарои азиз, нами билети электрони ҳаматон вақти паспорт нами қачид метам мезани мерай ба ҳам дар ҳама чи нависаги багаж чанд кило аги ҷо мерай чӣ мерай ҳамааш нависаги. барои ҳам бародарои азиз, кадомида билети электрони дар кӯраи номерои дар бораи экрана занг мезанем дар ватсап паспорта рӯй мекунӣ нақши чанд қаяс дагаворга мақсад гап медем сумша рӯй мекунӣ чек рӯй мекунӣ. тамом. бародарои азиз, худованд ҳаматон гап бошад. ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунед ва бовармон мекунед чӣ мекунед нем додар мақсад мавира намояд донистӣ ки ҳамин ҷо меяд яке дайрабу ба панғалтон қатиш босим қаяс чам какна барои худо ҳаматон гап бошад. салом алейкум. лекин бачаҳо ҳама хайри хишк истай ана ҳамаи реси Шереметов Қурғантепа. бародарои азиз, гаптон надорам кадомида мақсад билетҳо чиё дар корай худо нигабон шерои нарина ҳам рафтанд тарафи чӣ кадомида билетҳо дар кор. бародарои азиз, аз Шереметов Қурғантепа мепара Қурғантепа Шереметов дига аэропортон намепара. барои ҳам кадомида билетҳо дар корай чӣ дар корай марҳамат. бародарои азиз, инанҷа регистратсияи Шереметов рафтеса. бародаро ҳама дар регистратсиян вақт дар хизматем номерои поямдага занг мезанем. электронни билетҳо тамоми дунё ҳастай. худованд ҳаматони габон боша. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоти. як борига аллоҳ ҳамаони габон боша ҳамаода барори кор. салому алейкум.